ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза бародаро ва хоҳарои азиз 14 та тракторҳои фурӯшиан аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистонанд. ҳатман видеонавора то охир тамошо кунед. Тилишкарам ҳаст. видео иншоалло видео беҳтарин видеои то охир тамошо кунед ва дастгири худро фаромӯш накунед. Як дона лайка биҷиқеву дар комментария ҳатман ягон фикри худтона бинависе. Дар шумо чӣ чизо ки маъқулаи мо ба назар мегирем иншоалло пешкаш шумо ҳам чиза мекунем. Худо нигаҳбонтон бошад. видео имрӯзаро то охир тамошо кунед ва аму дастгири худро илтимос фаромӯш накунед. Як дона лайка биҷиқе. Худо нигаҳбонтон. дар шумо хай чизе ки маъқула дар комментария бинависе, мо иншоалло пешкаш шумо мекунем. дар амони худо бошед. видео имрӯзаро то охир тамошо кунед. На бародаро трактори фурӯшӣ МТЗ 82 сӯзи шӯриш дизелнияй, солиш навай мега 95 000 сомониш мега. трактор қарор дорад деваштиҷ ганҷине. нархша 95 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки бародаро харидоре ё нашод трактор фаҳмидан мехоҳед, ина бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. мо мегзарем ба дуюм трактори фурӯшӣ. ина бародаро трактори дигариш трактор қарор дорад дар қабудиён МТЗ 82 солаш 2005 солай, ҳамаши завод нияхчай мақсад. илтимос мега беҳуда занг назанед. нархша 160 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. сӯзи шӯриш дизелнияй. касоне ки бародаро харидоре ё нашод трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумоай занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳами трактор дастрас кунед. трактори навай. мо мегзарем ба сеюм трактори фурӯшӣ. ина бародаро тилишкаи фурӯшӣ нархша 25 000 сомонӣ мега. 4 та баллониш навай, гаранти қатъи. касоне ки харидоре рақамҳо дар рӯи экрани шумоай марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин тилишка дастрас кунед. нархиш 25 000 сомонӣ. мо мегзарем ба чорум трактори фурӯшӣ. ина бародаро трактори фурӯшӣ МТЗ 80 сӯзи шӯрӣ дизелния. трактор қарор дорад дар ноҳияи деваштиҷ. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархша 80 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. мо мегзарем ба панҷум трактори фурӯшӣ. ина бародаро трактор МТЗ сӯзи шӯриш дизелнияй. бо гап мезанем. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега. нархша 30 000 сомонӣ мега. трактор қарор дорад дар фархор. 30 000 сомониш мега ки бо савдо карда мешавад мега. касоне ки харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин трактор дастрас кунед. тракторча мега соза ягон камбудӣ надорад. мегирӣ фақат замин ҷифт мекунӣ. ина бародаро мо мегзарем ба шашум трактори фурӯшӣ. трактор МТЗ 80 сӯзи шӯрии дизелния бародаро. трактор состояниш соза мега. қатъи плукш фурӯхта мешавад. харидор бошад занг занад. нархша 35 000 сомонӣ мега. трактор қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. нархш 35 000 сомонӣ. касоне ки бародаро харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. мо мегзарем ба ҳафтум трактори фурӯшӣ. ҳафтум трактори фурӯшӣ МТЗ 80 сӯзи шӯрӣ дизелния. трактор мотор ҳамаш мега соза, ягон камбудӣ проблема надорад. нархша 53 000 сомонӣ мега. трактор қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. нархш 53 000 сомонӣ. касоне ки харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин трактордор дастрас кунед. трактор хубай мега, ягон камбудӣ надорад. мо мегзарем ба ҳаштум трактори фурӯшӣ. бародаро ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. ҳаштум трактори фурӯшӣ МТЗ 82. ина бародаро трактор пачка сӯзи шӯрӣ дизелнияй. трактор состояниш соза мега, ягон проблема надорад. ҳамаш қоидавия. ина бародаро худтон бинед. нархша
237000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо. мо мегзарем ба наҳум трактори фурӯшӣ. ина бародарон, наҳум трактори фурӯшӣ МТЗ 80 соли баромадаш 1994 сол аст. сӯзишворӣ дизелнияй созай трактор мега ҷифт карда мешавад. ҳамаи чизи алишан мекне мега. рақамҳо барои алоқа мақсад дар рӯи экрана. нархаш 55000 сомонӣ. трактор қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. тилишкарам дорад. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактордор дастрас кунед. мо мегзарем ба даҳум трактори фурӯшӣ. ина бародаро, даҳум трактори фурӯшӣ МТЗ 80 хароши состояние мега. трактор қарор дорад дар ноҳияи Спитамен. нархша 100000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. ина плюкам дорад, чизилам дорад, бисёр чиз дорад. мақсад трактор хуб аст, состояниш мега. ҷифткунак чанд амуд дорад. марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин трактордор дастрас кунед. мо мегзарем ба 11ум трактори фурӯшӣ. марҳамат тамошо кунед бародаро. ина бародаро, 11ум трактори фурӯшӣ МТЗ 80 дар ҳолати беҳтарин мега қарор дорад. соҳиби ҳамин трактордор. трактор қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нархша 43000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. трактор хубай мега, хай карда мешавад, ҷифт карда мешавад, ҳамаш 100%. касони харидори, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. 43000 сомонӣ нархи трактор. мо мегзарем ба 12ум трактори фурӯшӣ. ина бародаро, 12ум трактори фурӯшӣ МТЗ 80. трактор хубай, беҳтарин мега. трактор қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нархша 52000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касони харидори бародаро ё нашод трактор фаҳмидан мехоҳед, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин трактордор дастрас кунед. мо мегзарем ба 13ум трактори фурӯшӣ бародаро. ина бародаро, 13ум трактори фурӯшӣ МТЗ 95. трактор хубай мега, ягон камбудӣ надорад, ҳамаш 100 аст. соли баромадаш 2011 сол. трактор дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад. нархша 180000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. трактор қарор дорад дар ноҳияи Восе. нархаш 180000 сомонӣ бо савдо мешавад. касоне ки бародаро харидоре ё нашод трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. 4208 занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин трактор дастрас кунед. марҳамат видеоро то охир тамошо кунед. мо мегзарем ба 14ум трактори фурӯшӣ. ина бародаро, 14ум трактори фурӯшӣ МТЗ 80. беҳтарин мега. да техника дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар ноҳияи Яван. нархша 35000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад мега. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин трактор дастрас кунед. нархаш 35000 сомонӣ. бародаро, барои ҳамаи дастгириҳои шумо ҳазор раҳмат. худо ҳаматон нигаҳдор бошад. дар шумо чизе ки маъқулай дар комментария бинависед. мо иншоалло баҳри шумо пешниҳод мекунем. худо нигаҳбон.